Салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Инак бо дархости зиёди шумоён омадем ба Мошин Бозори шаҳри Хуҷанд, то ин ки аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот диҳем. Дӯстон, мана аз субҳи содиқ одам зиёд бозор дорад, савдо дар авҷ. Худо хоҳад то ҳадди имкон дархостҳои шуморо ба навор мегирем. Навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ дар паноҳи Худованди бузург бошед. Зафира Б, соли барориш 2006, дӯстон. Мана ин намуди берунаи мошин. Мана ин намуд аз кафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаи пешаш электроника, мани коробкаш, дӯстон, механик, ду сиденьяи пеша обогрев сидений, центр замок дорад, CD плеер дорад, пробег 164 000 километр пробег, мультирол, рӯлош лифт. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати салони қафои мошин. Маболи сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расходаш 7 литр киди 100 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 966 33 63. Зафира Элеганс, соли барориш 2000. Мана ин намуди берунаи мошин, дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначааш электроника, коробкаш механика, дӯстон. USB плеер дорад. Пробегаш 273 000 километр пробег. Кондиционер кор мекунад, не ко? Кондиционерош кор мекунад, дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар ко газ киди? Расходаш 10 та газ киди 80-85 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин, мана. Нархи мошин 46 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 40 06. Зафира Б, соли барориш 2007. 4 паҳлоникҳои пеш, ҳуҷҷатош як солина, дӯстон. Ин 4 паҳлоникҳои қафо. Дохили салон 4 электропакет, оиначаи пешаш электроника, мультирол, рӯлош лифт, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, дута сиденьяи пеш обогрев сидений, центр замок, пробегаш 265 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Сиденьяш кожаный мебошад. Мотор 1.9 Ecotec сӯзишвориш дизел. Расход чӣ қадар? Расхода 6 литр, 7 литр ва 100 километр мегардад. Дӯстон, ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 733 45 43. Зафира Б соли барориш 2006 дӯстон. Ҳуҷҷатош то охири сола, то моҳи ноябри соли 2021 ҳамин сола. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пешам электроника дӯстон, коробкаш механика, инҷа центр замок дорад, режими спорташ ҳаст, сидиплеер дорад, пробегаш 119 000 километр пробег. Рӯлаш мултирӯл, ҳам лифт дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, аболи сиденья рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин. Қафошам мана рӯйкаш кашидагӣ, рӯйкашҳои нав. Ин шторкаҳои қафошам ҳаст дӯстон. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш бензин дӯстон. Расход чӣ қадар? Ҳа, расход гуфтасен 7 литр ва 100 километр мегардад. Мошин гаштагӣ шаҳри Исфара ва гаштагӣ дӯстон. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 47 80 74. Opel Zafira соли барориш 2003. Комплектатсияш комфорт дӯстон. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа сидиплеер дорад, пробег 197 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Ҳозир қафошам. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар? Сахтми? Расходаш 10 литр ва 100 километр гуфтасян. 10 газ ва. Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 647 44 30.